Аъзои оилаҳои масъулони ҳамла ба гардишгарони хориҷӣ дар Данғара мегӯянд, ки фарзандонашон ҳаёти пинҳонӣ доштанд. Модари Ҳусейн Абдусамадови муттаҳам ба раҳбарии ҳамлаи маргбори 29 июл ба Радиои Озодӣ гуфт, ки писараш зери нуфузи рӯҳонӣ Носирхуҷа Убайдов, маъруф ба номи Қори Носир, таҳсил дар донишгоҳро тарк карда буд. Дар доми касе ғалтид, не ки бачамам аю хафаам, ки ақидаи суст, ай ҳамун хафаам, ки тонистан ки истигардонданаш. Баъд ҳамин бачадаи мешавад як Қори Носирхуҷа, ҳаям Қори Носирхуҷа. Полиси тоҷик мусоҳибаро мутаваққиф кард. Ҳозир намерам. Ба қавли муфаттишон, рӯҳонии фирорӣ Қори Носир ба Абдусамадов дар мавриди ҳадафҳо дастурҳо додааст. Мақомот мегӯянд, афроди муттаҳам ба ҳамла як рӯз пеш бо гурӯҳи гардишгарони хориҷӣ рӯбарӯ шуда, то замони ҳамла ҳаракати онҳоро муроқибат доштааст. Ба қавли мақомот, Қори Носир ҳамларо тасдиқ карда, гуфтааст, ки ин ҳамла таваҷҷӯҳи байналмилалиро ҷалб мекунад. Мо дар роҳ вохӯрдем: ду амрикоӣ, ду швейтсарӣ, ду ҳолландӣ ва як фаронсавӣ. Лоран Геохеган яке аз чор гардишгароне буд, ки ҳангоми ҳамла бо мошин ва зарби корт дар ноҳияи Данғара дар таърихи 29 июл ба қатл расид. Баъдтар чор нафар аз афроди муттаҳам бо ҳамла кушта ва раҳбари эҳтимолии онҳо Абдусамадов дастгир шуд. Баъди боздошт мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки ӯ узви ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ аст, ки фаъолияти он дар Тоҷикистон аз соли 2005 мамнӯъ шудааст. Ҳизби Наҳзати Исломӣ ин айбномаро беасос меномад. Масъулияти ҳамла ба гардишгарони хориҷиро гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ ба дӯш гирифта, навори савганди муттаҳамонро намоиш дод. Модари Абдусамадов мегӯяд, писараш дар соли 2004 Тоҷикистонро тарк карда буд. Як рӯз ай Россия телефон мекуна, як рӯз ай Дубай телефон мекуна, як рӯз ай Қазоқистон телефон мекуна. Чама дар намуҷан. Абдусамадов чанд моҳ пеш аз ҳамла ба Тоҷикистон баргашт. Модараш ба ӯ хабар дод, ки мақомот ӯро ҷустуҷӯ доранд. Агар гуноҳ надошта бошӣ, биёбрем. Ман мега, ки очаҷон, ман бирам, меқапанам. Ин падари Ҷумъа Сафаров, фарди дигари муттаҳам дар ҳамлаи маргбори Данғара аст. Ӯ писари 19-солаашро дар навори гурӯҳи даҳшатафкан шинохт. Ҳамин кӯдака фанканиш осоне, ба филм кадом гурӯҳе аст, панкагия тамира рафтагия. Таҳқиқи ҳамла муфаттишонро ба зодгоҳи Қори Носир, ноҳияи Фархори вилояти Хатлон овард. Ба қавли мақомот, ӯ дар соли 2010 Тоҷикистонро тарк карда, ба ҷангҳои Сурияву Ироқ пайваст. Муфаттишон бо писари 18-солаи ӯ ҳамсӯҳбат шуданд. Не, атам надорам. Айда зӯрав атамро надидам. Моро як бор суроғ намекунам. Мегӯянд, мурдагиай, не ки намедонам. Модари Ҳусейн Абдусамадов ҳам аз кардаи писараш ҳимоят намекунад. Баъд ин ҳамин ҳодисаи нангинда ман барои худаш зиқ нестам, барои он ки на лиҷ буд, на гишна буд, на нохунда буд, на бесабуд. Агар иттиҳоми куштор ва терроризм собит шавад, Абдусамадов ба муҳлати аз 20 сол то ҳабси абад маҳкум хоҳад шуд. Вале ҳоло мақомот кӯшиш доранд ҳаддалимкон дар бораи сарпарасти ҳамла Қори Носир иттилои бештар пайдо кунанд.